бисёр аҷиб аст, ки мо аз тарафе кӯшиш карда истодаем, ки ба сайёраи миррих равем, аммо аз тарафи дигар аз сирру асрори дунёи худамон огоҳ нестем. Аз ҷумла, яке аз маконҳои асроромези рӯи замин ин ҷангали Амазон аст. Ин ҷангал чунон бузург аст, ки агар ин як кишвар мебуд, яъне як давлат мебуд, аз ҷиҳати бузургӣ дар ҷаҳон нуҳум ҷойро ишғол мекард. Дарахтори ин ҷо чунон бузург ва баланд ҳастанд, ки ҳатто нури офтоб ба замини ин ҷангал намерасад. Таи чанд соли пеш дар натиҷаи таҳқиқот чизҳое аз ин ҷо ёфта шуданд, ки ҳатто донишмандон ба диданашон дар ҳайрат монданд. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обуна шавед, зангlaро пахш намоед, баъд як лайки дигар мо роликро сар мекунем ва рафтем. дӯстони азиз, чӣ гуна ки шумо медонед, дар комментарие ки ма закрепит мекунем, ҳамеша ширкати 1x барои шумо беҳтарин фурсата фароҳам овардаги, шумо метавонед азизу пас на танҳо аз ҷангҳое ки ҷанговарон мекунанд тамошо кунед ва ҳаловат баред, инчунин дар ҷангҳои онҳо шумо метавонед пул кор кунед. Барои ин кора кардан шумо дар ссилкаи дар комментария будагӣ медонед, регистратсия мекунед, промокоди некара истифода мебаред, 5000 рубл барои депозити аввал ба шумо бонус метиҳам ва он шумо метавонед дар депозити аввал истифода баред. маълумоти бештар дар комментария закрепит карда шудагӣ. Инро бинед. Ба фикри шумо чӣ буда метавонад? Танаи дарахт? Не. Бо диққат нигоҳ кунед. ин ҷо як парранда нишастааст. ҳанӯз ҳам надидаед? ҳоло бубинед, ин парранда дар кори худаш мутахассиси хубест. номи ин парранда ки дар ҷангалҳои Амазон пайдо мешавад, фото мебошад, яъне поту мебошад, ки маҳорати ғайриоддие дорад. ин парранда хеле кам дида мешавад, зеро ӯ шабҳо берун мебарояд, рӯзҳо бошад ин гуна худро дар дарахтон, яъне дар буттаи дарахтон пинҳон мекунад. ба ҳамин хотир ин паррандаро дидан хеле мушкил аст. ӯ ҳамеша чашмонашро нимпӯшида нигоҳ медорад ва соатҳо дар ин ҳолат ба оромӣ мемонад. олимон дар ин бора таҳқиқ карда истодаанд. маълум нест, ки чӣ қадар аз ин ҳайвон дар ҷангал боқӣ мондааст, яъне чӣ қадари онҳо вуҷуд доранд. агар ягонта шумо маълумот дошта бошед, дар комментария нависед ва мо роликамонро идома медиҳем. оё то ҳол дар бораи дарахте ки роҳ мегардад чизе шунидаед? эҳтимолан не. дар ҷангали Амазон дарахте вуҷуд дорад, ки метавонад ҳаракат кунад. бале, дуруст шунидед. ҳатман шумо то ба ин ҳол дарахтонеро ки ҳаракат мекунанд фақат дар филмҳои фантастикӣ дидаед. аммо ҷангали Амазон ба андозае асроромез аст, ки касе тасаввурашро кардан наметавонад. ин дарахт он тавр ки дар филмҳо дида мешавад, зуд ҳаракат кардан наметавонад, зеро суръати ҳаракати ин дарахт нисбати дарахтони филмҳо фантастикӣ суръат намегирад. сабаби ҳаракати ин дарахтон дар он аст, ки решаҳои онҳо нисбати решаҳои дигари дарахтон зудтар рушд мекунад. ин дарахт таврест, ки решаҳои қафои он зуд хушк мешавад ва решаҳои пешашон баръакс зиёд рушд мекунанд. ба ҳамин хотир ин дарахт оҳиста оҳиста ба тарафи равшанӣ, яъне ба тарафи нури офтоб ҳаракат мекунад. ва мегузарем ба навори навбатӣ. гулҳое ки дар дунё вуҷуд доранд мисли хуне мебошанд, ки дар як бадан ҷорӣ мешаванд, яъне зиндагиро бе онҳо тасаввур кардан ғайриимкон аст. аммо ин кулҳо дар ҷангали Амазон кашф шудааст. дузахи рӯи замин донем ҳам хато намекунем. ҳамин ки ҳайвоне ногаҳон ба он афтид, бо марги дардноке рӯбарӯ мешавад. олиме ба номи Андерс дар кӯдакиаш аз бобояш бисёр дар бораи ин кул мешунид, ки оби ин кул ҳамеша дар холи ҷӯшидан аст. замоне ки бузург шуд, ба хулосае омад, ки ин кулро биёбад. дар аввал суханони ӯро дурӯғ мепиндоштанд ва касе ба ӯ бовар намекард. аммо соли 2011 ӯ бо ёфтани ин дарёча ҳамаи атрофиёни худро қоил кард. ба гуфтаи ӯ, ҳарорати ин кул дар ҳама фаслҳои сол байни 80 то 100 дараҷа аст. ин ҳарорат чунон зиёд аст, ки ҳар ҳайвоне чун ба он афтод дар чанд дақиқа нобуд мешавад. ин гуна дарё фақат дар ҷое буда метавонад, ки дар наздикии он ягон вулқон вуҷуд дошта бошад. аммо аҷибаш он аст, ки ягон вулқон ҳатто дар дуриҳои ин дарё ёфта намешавад. олимон дар ҳайрат монданд, зеро то ҳол дар ягон ҷои дунё чунин дарё ёфт нашудааст. аз нигоҳи илмӣ ин ҳам як кори номумкин аст. хуб, мегузарем ба навори навбатӣ. ҳоло ба ин сохтор нигоҳ кунед ва каме фикр кунед, ки ин чист. ин бурҷ аз пахта буда, дар атрофи он низ бурҷҳои пахтагӣ дида мешавад, гӯё ки ин ҷоро муҳофизат мекарда бошанд. бояд гӯем, ки ин корро як инсон, балки як ҳайвон анҷом додааст. дар зери он бурҷ тортанак тухмҳояшро пинҳон кардааст. аз болои он бошад тори худро танидааст, то касе натавонад дохили он шавад. ба ҳар ҳол дида шудааст, ки аз дохили ин тухмҳо тортанакҳо берун меояд. аммо мувофиқи гуфтаи олимон, ин кори тортанак нест, зеро тортанак ҳамеша дар наздикии хонааш тухм мемонад. онҳо шубҳа доранд, ки ин шаклро ҳайвони дигаре сохтааст, ки то ҳол дида нашудааст, дар ҳоле ки ин чиз соли 2012 кашф шудааст, аммо то ҳол созандагони он маълум нест. ба гуфти шумо, ин чизҳоро кӣ сохта бошад? одам ё ин ки тортанак ё ягон ҳайвони дигар? фикрҳои худро дар комментария бинависед ва мо ролики худро идома медиҳем.
салом дӯстони азиз, ширкати азия маркет ки ба фурӯши доруҳои гиёҳӣ машғул аст ва доруҳои танҳо оригиналро пешкаши шумо мекунанд, имрӯз боз як доруи нав овардаам бо номи чудесни миёд. Чудесни миёд ин пастае аз асал тайёр карда шудааст ва ин барои бақувват кардан ва беҳтар кардани кори узвҳои мардонагӣ бениҳоят муфид аст ва инчунин ин хастагариро бартараф мекунад, яъне одам хача бодр ҳис мекунад ва энергияи тоза мебахшад барои марда. Гузашта аз ин паста яъне чудесни миёд ба иммунитети одам бениҳоят фоидаи мусбат дорад. Иммунитета яъне бақувват мекунад ки айни замон бениҳоят иммунитет ба мо лозим аст дар шароити COVID-19. ва гузашта аз ин чудесни миёдро мутахассисони тиб барои занон ҳам тавсия медиҳанд, чунки ба узвҳои занона низ таъсири мусбат мерасонад. барои ҳамин чӣ гуна ки мегӯянд асал барои касал. Худро бетараф ҳис накунед, саломатии худро ҳифз кунед ва номеро ки дар рӯи экран мебинед ин доруҳои табииро аз ширкати азия маркет бо нархҳои арзон ва дастрас бо скидҳаҳои калон дастрас кунед. номерҳо дар рӯи экран. доставка дар Москва тариқи курьер худи ҳамон рӯз ва дар дигар шаҳрҳои дурдасти Россия бошад бо тариқи почта равон карда мешавад. вақте ин дарахтро мебинед, гӯё касе донаҳои ангурро ба танаи он дарахт часпонда бошад, аммо дар асл ин меваҳои худи дарахтанд ки баръакси дигар меваҳо дар танаи дарахтон мерӯяд. ин дарахт фақат дар ҷангалҳои амазон ёфта шуда номаш ҷабутӣ каба мебошад. меваҳои ин дарахт хеле ба ангур монанданд. то 70 намуд мор дар амазон ёфт мешавад. баъзеашон хеле хурд ҳастанд ва баъзеашон аз ҳад зиёд бузург, аммо баъзеҳо боварӣ доранд ки дар ин ҷойҳо морҳои бузурге ёфт мешаванд. соли пеш ин навор дар Бразилия хеле машҳур шуда буд ки як анакондаи калонро аз роҳ мегузашт. ба ҳамин хотир то чанд вақт ин расм дар интернет паҳн шуда буд ки ҷасади ин морро як киштироне ёфтааст. аммо мувофиқи гуфтаи дигар олимон, анакондаи азимҷуссаи мурдааст ва чун сел омаду ӯро ба зери дарахтон овард. аммо оё то ҳол фикр кардед ки анаконда то чӣ андоза калон шуда метавонад? олимон мегӯянд ки як анаконда метавонад то 30 фут воҳиди масоҳати англисӣ. соли 2012 ҷасади мореро ёфтанд ки дарозии он ба 42 фут мерасид. ин мор дар замони динозаврҳо мезистанд. соли 1992 як кашиш рӯҳонии масеҳиён гуфт ки як мореро дар ҷангалҳои амазон дидааст ки ба 75 фут мерасид. баъзе аз донишмандон ҳам гуфтаанд ки калонтарин мори рӯи замин тайтанагуа ҳанӯз ҳам вуҷуд дорад. баъзе сайёҳон мегӯянд ки ин мор дар дарёи амазони Америкаи ҷанубӣ умр ба сар мебаранд. хуб, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро дар комментария бинависед. шигифтиҳои ҷангали амазон фақат дар ҳайвоноташ маҳдуд намешавад, балки намудҳои гуногуни инсонҳои аҷиб ҳам дар он умр ба сар мебаранд ки ҳазорон сол мешавад дар ин ҷо зиндагонӣ мекунанд. гӯё онҳо дар ин ҷо дунёи дигаре дошта бошанд. ҳангоме ки олимону муҳаққиқон дар ҷангалҳои амазон машғули таҳқиқот буданд, ин инсонҳоро ба кӯмаки камераҳо диданд. ин одамон ба дидани камераҳои GoPro дар ҳаракат, яъне ҳамон квадрокоптерҳо, дар ҳайрат монданд. як чиз маълум аст ки онҳо аз одамони муосир фарқияти зиёде доранд. дар ин камераҳо хонаҳои сохтаи онҳо низ дида шуд. ҳатто баъзеи онҳо аз камераҳо тарсида ва кӯшиш карданд ки ба он ҳамла кунанд. як муҳаққиқи англис ба номи Перси Фавсет ба ин ҷангали хеле зиёд вобаста буд. ӯ дар ин ҷо ҷустуҷӯи зиёде карда гуфтааст ки кашфҳои зиёде кардааст. инчунин гуфтааст ки чизҳои аҷибу зиёде дидааст. ӯ гуфт ки дар ин ҷангал калонтарин мори дунёро дидааст. ӯ зуд ин ҷангалро аз назар мегузаронад ва рӯзе ногаҳон бедарак шуд. дар асл ӯ боварӣ дошт ки шаҳре дар ин ҷангал вуҷуд дорад ки деворҳояш аз хиштҳои тиллоӣ ва нуқра сохта шудааст ва ин шаҳр нисбати шаҳрҳои мо хеле пешрафтааст. ӯ ба хотири кашфиёти худ солҳои зиёд дар ин ҷангал ҷустуҷӯ кардааст. дар тӯли ин сафар ӯ чандин қабилаеро ки дар ин ҷангал мезистанд дидааст. сипас ӯ ҳуҷҷатеро ёфт ки шубҳаашро дар бораи ин шаҳр ба яқин табдил дод. дар он ҳуҷҷат навишта шуда буд ки яке аз ин шаҳрҳо шахсе кашф карда буд. бо хондани ин чиз ӯ ба кори худ бештар машғул шуд. баъд аз чанде ба занаш нома навишт. дар ин нома навишта шуда буд ки ба ҳамон шаҳр расидааст. ин охирин номае буд ки ӯ навишт. дигар ҳеҷ хабаре аз ӯ нарасидааст. аз рӯи таҷрибаҳои ӯ як филме бо номи Телест сохта шудааст. дар дунё дар бораи махлуқи аҷибе суҳбат мекунанд. ин махлуқ шаклан ба инсон монанд аст, аммо хеле бузургтар аст ва ба номи Бигфут машҳур аст. баъзеҳо мегуфтанд ки ин ҷонварро дидаанд. ин ҷонвар қадди баланд ва дандонҳои тез дошта бошад ҳам бо мӯи пӯшонда шудааст. марде ки шаҳри гумшударо меҷуст даъво карда буд ки ин ҷонварро дидааст ва ҳатто бо забони ишора бо ӯ суҳбат кардааст. ин як розе буд ки ҳамроҳи Перси Фавсет дар ин ҷангал нобуд шуд. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар ба шумо
шумо писанд омада бошад, дар комментария шумо метавонед фикрҳои худро бинависед, дар канали мо обуна шавед, зангуларо низ пахш намоед, инчунин як лайки дигар. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.